муайян шудааст ва ҳатман дар бозии охирин баъдан парчами давлатии кишварамонро бо ҷанбасти мавсим поин хоҳанд кард. дӯстони гиромӣ, инак бахшҳои дигари муайян шуда инҷо طبق همان ترتیبات البته رسمیات باید اجرا شود. گروه داوران رو برای ما اینجا معرفی کرده ایستادند. سرداوری بازی نوروز وحیدов از ناحیه وخش است و با او اسماعیل نورالیев از شهر نورک و فریدون محمدیев از ناحیه وخش کمک میکنند. داوری چهارم شهباز زردов از شهر دوشنبه، نظیر داوران دلشاد علیزاده از دوشنبه و کمیسر بازی سبحان خواجمov نیز از شهر دوشنبه میباشند. ҳайати ҳар ду дастаро албатта барои мо нишон медиҳанд. ман баъдан футболбозони дар ҳайат ҷо гирифта ва мавқеъгирии онҳоро барои шумо шарҳу тавзеҳ хоҳам дод. тари ҷойгиршавии дастаи Истарафшан дар майдон 5-3-2 барои мо пешниҳод мешавад ва хоҳем дид ки оё воқеан ҳам ҳамин гуна аст ё ин ки дигар гуние инҷо аз сӯи сифати мураббиён бо роҳбарии Шӯҳрат Шамсиев ворид мегардад. дӯстони гиромӣ, ёдовар мешавам ки ду даври аввал ба пуррагии бозиҳо дар шаҳри душанбе сурат гирифтанд ва дар даври сеюм ҳам 5 бозӣ аз миёни 6 рақобат маҳз дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе баргузор мешавад ва аввалин бозие ки берун аз ҳудуди шаҳри душанбе дар мавсими кунунӣ рақобатҳои лигаи олӣ акнун сурат гирифта истодааст дар майдони хонагии дастаи Истарафшан мебошад. аммо аз даври оянда, аз даври чорум сар карда аллакай бисёре аз дастаҳои дигар ҳам рақобатҳоро дар хонаҳои худ қабул мекунанд. хуб, дӯстони гиромӣ, ҳайати аввалияи дастаи Эсхатаро ҳам шумо дидед. инҷо низ муфассалтар ҳангоми оғоз шудани бозӣ гуфта мегузарем ва маълумотҳои заруриро барои шумо хоҳем дод. Шӯҳрат Шамсиев давоми чанд сол ба ҳайси ёвари сармураббӣ кор мекард ва мавсими кунунӣ акнун бевосита ӯ ба ҳайси сармураббӣ роҳбарии дастаи Истарафшанро бар дӯш гирифтааст. хуб, дар паҳлӯи ӯ тавре мо шумо дидем Зокир Бердиқулов, собиқ ҳамлагари дастаи Истарафшан, нафаре ки тавонистааст дар як мавсими лигаи олӣ бештар аз ҳама гол занад, қарор дорад. яке аз ҳамлагарони шинохта дар солҳои 90 асри гузашта ва акнун сиёди мураббиёни дастаи Эсхатаро ҳам барои мо бо роҳбарии сармураббӣ Шӯҳрат Умаров нишон доданд. метавонем бигӯем ки дар сиёди мураббиёни дастаи мазкур ҳам назар ба мавсимҳои гузашта тағйиротҳои калон ба миён омад. зеро дӯстони гиромӣ, таи чанд соли охир бо роҳбарии мутахассиси рус бозӣ мекарданд футболбозони дастаи Эсхата. Игор Суров баъд аз анҷоми мавсими гузашта тарки ин бошгоҳ кард ва акнун дар дастаи Эсхата албатта нав бо роҳбарии Шӯҳрат Умаров кор мекунад. бозӣ шурӯъ шуд, дӯстони гиромӣ, ва биёед акнун дар бораи ҳайатҳои ҳар ду даста гуфта гузарем. нахуд шурӯъ мекунем муаррифиро аз ҳайати дастаи Истарафшан. онҳо мизбони рақобати имрӯза ҳастанд. даста бо пироҳанҳои ранги сурх вориди майдон шудааст. дар хати дарвоза рақами 73 Шаҳзод Шамсиддинов. бозигароне ки дар хати дифоъ ҳастанд рақами 21 Абдуҷалил Маназаров, рақами 15 Амири Фарҳод, рақами 4 Мирзоҳид Мирзомаҳмудов, рақами 17 Сардорбек Саидов. нимуҳофизатгарон рақами 8 Ҳоҷибой Зиёев, рақами 9 Ҷаҳонгир Сафаров, рақами 27 Бобур Қосимов, рақами 11 Насимҷон Расулов. ҳамлагарон рақами 19 Суҳроб Бердиев ва рақами 10 Илҳомҷон Баротов. илҳом Баротов ҳамзамон капитани даста ҳам ҳаст ва сармураббии даста Шӯҳрат Шамсиев. ҳоло кӯшиши ба ҳуҷум гузаштани бозигарони Эсхата натиҷа надод. бале,
ҳамлаи ташвиқкардаи бозигарони Сарафшан метавонист бисёр ҷолибу дидани ҳам бошад, аммо дарвозабон дар ҳолати қаблӣ пешдастӣ кард. خب طرح جایگیری طور گفتم برای ما 5-3-2 نشان داده شد، اما با در نظر داشتیم موقعی که در صورت جلسه معین شده است طرح جایگیری بازیگرانی سرافشان میتواند 4-4-2 هم باشد. دوستان گرامی، هجوم بازیگرانی اسخطا اینجا اکنون این حمله برطرف میشود و دسته مذکور با هیئت ذهنی بازی دارد. در خط دروازه رقم 12 عزت‌الله ترسونов. بازیگرانی خط دفاع جو وضعیتی خطرناک به میان میآید و شانسی عالی و بهترین در دقیقه سیومی رقابت، اما دروازه‌بانی سرافشان اینجا کمک کرده ایستاده است و شهزاد شمس‌الدینov سیو بسیار مهمی را انجام داد. اسخطا حالا میتوانست در ابتدای بازی امروز حساب را شاید ببینید چگونه عالی بود این پاس که از کناری راست گزارشی بازیگری دسته اسخطا را دیدیم. بعدم پاسیو و وضعیتی خطرناکی به میان آمده و باز یک رساله دیگری خطرناک به داخل جریمه گاه. پایدر هم تلاش‌های بازیگران دسته اسخطا اینجا به نظر میرسد. بیاید با پورگی این هجوم رو ببینیم و بعدا در پورای هیئت دسته اسخطا گفته میگذاریم. یک رسالی توپ دروازه‌بان از موقع خود سری وقت بیرون شد و توپ رو با دستانش زده از جریمه گاه بیرون کرد، اما در بازیافت توپ با سمت گلبازان اسخطا فاول هستند. خب در خط دفاع سردار بک ترسندov، رقم 29 رقم 21 زویر جان ترسونov، رقم 4 عبدالرحمن اوزاقov. جو عکس هجوم بازیگران دسته سرافشان هم بسیار خطرناک بود و ضربه اجرا شده برطرف شد. حالا ضربه کنجی به فایده دسته میزبان. رقم 23 کاپیتان دسته دلشاد کریمov، رقم 6 در خط نیم ممتاز عبدالصمد صمدov، رقم 14 میرجلال قاسیمov، رقم 81 حاجی عبدالمنان، رقم 7 سنجار افسیقویف، رقم 9 حمیدالله عبدالحمیدov و رقم 11 کاپیتان بختیار ظریفov. نقطه‌اش حمله‌گر بختیار ظریفov اینجا توپ رو می‌بینید شما هم و طور به نظر رسید ضربه خطا اجرا گردید. سرمربی دسته باشد شهرت عمرov. طرح جایگیری بازیگران دسته اسخطا هم 4-4-2 است. گروه داوران و شخصان دیگری رسمی را برای بازی امروزه برای شما دوستان گرامی شناس کردیم. برای رشد قاعده بازی در این حالت به اعتبار گرفته می شود. اجازه داده شد ارسال توپ را دیدیم، ولی در حال این وضعیتی به میان آمده را عبدالجلیل منظرov برطرف کرد. دوستان گرامی، جای تاکید است که امروز 4 بازی رقابت‌های دور سوم لیگ عالی برگزار می‌شوند. کمی بر وقت‌تر از بازی دسته‌های سرافشان و اسخطا رقابت دسته‌های کلوب مرکزی ورزشی ارتش و هولبوم شروع شده بود. بعد از خاتمه نیمه یکم آنجا حساب شدن رشته است 0-0. حالا هجوم نوبتی بازیگران دسته سرافشان رو می‌بینیم. تلاش‌ها خیلی زیادند. مبارزه پرشدتی بازیگرانی هر دو دسته اینجا به نظر می رسد.
ва довар маҷбур аст ки рафти бозиро манъ кунад. ҳоло дар қисми дигари майдон як бозигари дастаи эсхата ба ёрии тиббӣ ниёз дорад. Санҷар Ихсибоев غیر از بازی‌هایی که بالاتر گفتیم، همچنین یکی از بازی‌های مرکزی دور با اشتراک دسته‌های بخش باختر و رگرتند از این توسط نیز امروز صورت می‌گیرد. بازی آخرین در برنامه رقابت‌های امروزی لیگ عالی دیداری دسته‌های باغچه حصار و پنجشیر جلال‌الدین بلخی است که ساعت 21 با وقت دوشنبه شروع می‌شود. ҳагоҳ ду бозии дигар равшан хуҷанд ва истиқлолу ҳосилот шуморо интизор аст. бо ҳамин даври сеюм ҷамъбаст мешавад. баъдан рақобатҳои даври чаҳорум аз 4 апрел то 6 апрел идома меёбанд. вазъияти хатарнок инҷо ба миён наомад. туп то ба илҳом баротов нарасид. акнун дарҳол аксулуҷуми бозигарони дастаи эсхатаро мебинем, аммо онҳо ҳам дар роҳандозии аксулуҷуми худ комёб нестанд. дар ин ҳолат бо вуҷуди талошҳои бахтиёр зарипов имконият барои ӯ пайдо нашуд. дар даври гузашта агар мо ба натиҷаи нишондодаи эсхата таваҷҷӯҳ кунем, пас онҳо ғалабаи бисёр муҳимро дар баробари равшан ба даст оварданд. ин ҳам дар ҳолест ки дар рафти ҳамон бозӣ онҳо як нафар кам ҳунарнамоӣ мекарданд. бозигари ин даста Шавқиев корти сурх гирифтанд дар дақиқаи 68, аммо талошҳои худро давом доданд ва дар дақиқаи 83 бо голи задаи Махтумов онҳо пирӯзии муҳимро дар баробари равшан барои худ таъмин карданд. дастаи Сарафшан бошад дар оғози мавсими нав дар даври якум бо Равшани Кулуб тавониста буд ки мусовӣ намояд, аммо баъдан дар рақобат бо Ҳулбук онҳо 1-0 мағлуб шуданд дар даври дуюм ва бисёр аламовар буд барои онҳо ки дар поёни рақобат дар дақиқаи 88 аз Ҷаъфар Исмоилов гол сар доданду бо ҳамин ҳадиақал аз як имтиёз ҳам ки имконпазир буд дар ҳамон бозӣ ба даст оранд маҳрум гардиданд. талоши бозигарони Сарафшан давом дорад. дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф онҳо ҳаракат карданд ки ба ҳариф фишор биёранд, аммо комёб нашуданд. ва агар мо дӯстони гиромӣ ба ҷадвали мусобиқа бо иштироки дастаҳои мазкур ҳамин ҳоло таваҷҷӯҳ кунем, пас мебинем дар ҷадвали онлайн эсхата бо дар назар дошти он ки инҷо баробарӣ аст, як имтиёз навишта шудааст ба номи ин тим дар зинаи панҷум қарор дорад. Сарафшан бошад дар зинаи ҳаштум. зарба аз масофаи дур инҷо ба назар мерасад, аммо тавре шумо ҳам дидед аз дарвоза дуртар буд зарба. Санҷар Ихсибоев ва зарбаи задаи ӯ.
бозие ки дар хонаи худ барпо мекунад клуби футболи Истарафшан доимо дар он мухлисони зиёд ташриф меоранд ва дар баробари дастаи Равшани Кулоб дастаи дигаре ки албатта сермухлис аст ва дар бозии хонагӣ пайваста тими мазкурро мухлисонаш дар сатҳи бисёр хуб тарафдорӣ ва пуштибонӣ мекунанд ва аз дастаи Истарафшан мебошад. мавсими гузаштаам ҷоизаи беҳтарин мухлиси сол аз ҳисоби даставӣ маҳз ба ҳамин ду бошгоҳ дода шуд, яъне зинаҳои якуми дуюм ва дар бозии ба наздикӣ барпо кардаи тими миллии кишвар муқобили тимури шарқӣ ҳам хело фаъол буданд бозигарони маҳз ҳамин ду даста ва федератсияи футболи кишвар ҳам дар саҳифаҳои иҷтимоии худ аз ташрифи мухлисони шаҳрҳои бостонии Истарафшану Кулоб ба бозии тими миллии кишвар ба шаҳри Душанбе изҳори сипосу ва миннатдорӣ карданд ки фан-клубҳои ин ду даста дар ин ҷиҳат хело фаъоланд. фикр мекунам фан-клубҳои дастаҳои дигар ҳам бояд ба ин ҷиҳат пайравӣ кунанд ва дар бозиҳои тими миллии кишвар пайваста ҳузур биёранд бо рӯи мухлисони зиёд ва тими миллии кишварро ҳаводориву дастгирӣ намоянд. мо як мисоли мухлисии бисёр хуби ҳаводорони бошгоҳи футболии Андиҷони Ӯзбекистонро дар мисоли сафари онҳо ба кишвари Эрон ба наздикӣ дидем ки 200 нафар чӣ гуна хело ба таври зарурӣ ва бисёр олӣ дар варзишгоҳи бузурги Озодӣ 200 000 ҷои нишаст дорад. тими миллии Ӯзбекистонро дар бозии сафарии марҳилаи ҳаштуми интихобии даври сеюм дар баробари Эрон пуштибонӣ ва ҳаводорӣ карданд. мисоли навбатии тӯбро мебинем, аммо тавре шумо ҳам дидед бидуни хавфу хатар ба ҷаримагоҳи ҳариф ин ирсоли тӯб ҷамъбаст шуд. оғози бозӣ нисбатан ҷолибтар буд, тавре болотар қайд кардем. дар 4-5 дақиқаи аввал фаъолии бозигарони дастаи Эсхата махсусан дида шуд ва зарбаи хатарноктарине ки сӯи дарвоза буд аз сӯи дарвозабон Шаҳзод Шамсиддинов бартараф шуд. аз канори чап инҷо гузариши бозигари дастаи Истарафшан ба назар расид бо шумораи 17 Саидов Сардорбек ҳаракат мекард. ман легионерҳое ки дар ҳайати ин ду бошгоҳ ҳастанд, дӯстони гиромӣ, ҳамагӣ аз кишвари Ӯзбекистон мебошанд ва як нав рақобатам ҳаст байни худи легионерҳои ин ду даста, ба ин маъно ки кадоме аз онҳо беҳтар хубтар буданашонро шояд дар ҷараёни бозии рӯза то ҷое мо шумо бубинем ва дақиқ муайян кунем. аммо ин танҳо аз рӯи як рақобат албатта муайян кардан мушкил аст. бозигари дастаи Истарафшан
андаке осеб гирифта буд, аммо ҷиддӣ нест. ӯ рақобатро давом дода метавонад. خب در این حالت اکنون طوره میبینید تورسونوف فوتبالبازی دسته اسخط تکمی آسیب گرفته است. در حالت عادی ترین وقتی برای قبولی توپ تلاش میکرد، هنگامی به زمین افتیدن و هنگامی به زمین پا گذاشتن طوره دیدیم. که پایش آسیب گرفت، ولی جدی نیست. بازی رو فوتبالبازی دسته اسخط دوام داده میتواند. همه اون 5 بازی که در شهر دوشنبه در دوره رقابت‌های دوری سیوم صورت میگیرند، دوستان گرامی، در آنها سیستم ور استفاده برده میشود. اصلا همه 6 بازی دوری مذکور رو در پخش مستقیم بینندگان میتوانند توسط شبکه‌های تلویزیونی ورزش و فوتبال تماشا کنند. ولی یگانه بازی که در آن از سیستم ور استفاده نمیشود محض دیداری دسته‌های استرافشان و اسخط است. حالا هجوم نوبتی بازیگران دسته اسخط را میبینیم. پرتافتی خوبه بود از سوی بختیار ظریفов. ادامه حمله سنجر اخسیبوев، پس به کناری راست از سوی او و در این حالت اکنون بازیگری رقم 9 حمیدالله عبدالحمیدов نتوانست که هجوم را دوام دهد. نوبت اکنون به هجوم بازیگران دسته سرافشان رسید. اینک ارسال توپ را میبینیم از کناری راست و باز هم پرتافت به نتیجه است. نسیم جان رسولов کوشش کرده بود. مبارزه دوام دارد و فوتبالبازان استرافشان در این رقابت کامیاب شدند. از سنجر اخسیبوев توانستند توپ را گیرند و اکنون آهسته آهسته دسته استرافشان فعالتر شده ایستاده است. الهام براتов توپ را از دست داد و اخسیبوев هم در این حالت طوری می‌بینید توپ را نگاه داشته نمی‌تواند. از اوت اینک توپ با بازی در آورده شد. و طوره میبینید در این حالت
ишора ба он аст ки дар ҳолати қаблӣ бафикрам туб аз пӯи бозигари Эсхат аз майдон бедор шуд. бале ҳамин таврам ҳаст. мирзо маҳмудов мирзоҳид ҳоло аз аут тубро ба бозӣ медарорад. илҳом инак зарбаи ӯ аммо бартараф мешавад ва дарҳол дастаи Эсхата ба аксулҳуҷум фирор мекунад. партофти туб ба канори муқобил аст. бахтиёр зарипов дар ин ҳолат тубро нигоҳ дошт. дарҳол ирсоли ҷавобӣ аз ҷониби ӯ. рихсибоев ва боз ҳам тубро аз даст медиҳад. бозигари мазкур дар бисёре аз ҳолатҳои оддитарин ҳатто бубинед чӣ гуна тубро нигоҳ дошта наметавонад ва ин боиси аксулҳуҷуми дастаи Сарафшан шуда истодааст. ҳоло фурсат пайдо мешавад, аммо Илҳом Баротов натавонист зарба занад. маротиб аслан кӯшиши зарбазании ӯ натиҷа надод. дар ҳолати қаблӣ зарбаи ӯро бо садгузории бозигарони Эсхат ҳам маҳкам карданд. мисоли тубро мебинем ва инак боз як имконияти дигар ва ин дафъа акнун зарбаи задаи Илҳом Баротовро боз як бозигари дигари Эсхата бартараф кард. норозигии мухлисон талаби онҳо ба фикрам дар мавриди он аст ки дар ҳамон ҳолат туб ба даст расид, вале тавре гуфтем дар ин бозӣ вар нест дӯстони гиромӣ ки ба довари марказ кӯмак кунад ва як бор дигар дида барояду бигӯяд ки воқеан ҳам онҷо расиши туб ба даст буд. вале ғайр аз довар албатта ду довари канорӣ ҳам бояд дар ин гуна мавридҳо бисёр бодиққат бошанд, чун аз сӯи онҳо ҳам ягон ишора нест. баъдан мо шумо мумкин дар саҳнаҳои такрорӣ мебинем ва фикри худро мегӯем, аммо бо дар назардошти ҳолате ки буд инҷо вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. зарба сӯи дарвоза аст аз сӯи рихсибоев боз ҳам ва дарвозабон тайёр буду ин зарбаро Шаҳзод Шамсиддинов баргардонд. навбатии туб ин ҳолат бартараф мешавад ва вазъияти хатарнок ҳоло мумкин буд ба миён ояд. на боз тубро аз ҷаримагоҳ берун карданд ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад. довар қоида вайронкунӣ Амири Фарҳодро ба эътибор гирифт. ҳолати баҳснок ҳам дӯстони гиромӣ инак сифарӣ шуд. бо дар назар доштем ки андаки мушкили техникӣ дар ҳамон ҳолат пеш омад. аз эҳтимол дур нест ки дар ҳамон лаҳза довар ба Амири Фарҳод бозигари дастаи Сарафшан корти зард ҳам нишон дода бошад. фери бозигарони Сарафшан аст. аз ин рӯ довар рафти бозиро маън накард, вагарна қоида вайронкунӣ буд дар ҳолати қаблӣ.
аут ва фоидаи дастаи меҳмон акнун дар ин ҳолат муайян мешавад. пешрӯи ҳамлаи навбатии ҳарифро дифоъгарони Истарафшан гирифта тавонистанд. илҳом бисёр паси хуб дод ба канори чап, вале офсайд муайян мешавад дар ин лаҳзаҳо. пас ба самти Суҳроб Бердиев буд ба канори чап. илҳом бо як расиш албатта тӯбро ба канори чап равон карда тавонист, вале тавре дида мешавад андакам бошад инҷо ҳолати нобозӣ вуҷуд дошт. масофаи дур боз як зарбаи дигар, аммо ин дафъа низ ноанид. Санҷар Ихсибоев зарбаи мазкурро тавре гидед иҷро кард. норозигии бозигарон аз кори доварон дар ин ҳолат дида мешавад. рақобат нишон додан бар муқобили дилхоҳ даста дар хонаи худ ба Истарафшан муяссар мешавад. Яъне як рақобати бисёр пуршиддатро онҳо доимо дар баробари ҳарифони худ дар хонаи худ нишон дода метавонанд. инҷо фурсати хубе ба миён омад, андаке нафаҳмид бозигари дастаи Истарафшан ва баъдан тавре дидед Суҳроб Бердиев зарбаро иҷро кард. тӯбравои бозигарони дастаи Истарафшан, аммо ҳамагӣ барои чанд лаҳза буд ва дар идома тавре дидем Ҳоҷибойзиёев комёб нашуд. хело хуб, Санҷар Ихсибоев тӯбро нигоҳ медорад, аммо баъдан асар зиёд ба дриблинг дода шуду бо ҳамин тӯбро аз даст дод. тӯб ба Дилшод Каримов расида аз майдон берун шудааст. аз ин рӯ аут ва фоидаи дастаи Истарафшан аст. дар тӯбравои бозигарони дастаи Истарафшан фаъол буданд ва бубинед ки инҷо акнун аз масофаи дур як зарба ҳам сӯи дарвозаи ҳариф ба назар расид. Маназаров зарбаро зад дар лаҳзаи қаблӣ ва он ҳам баланду ноаниқ.
اینجا در مرکزی میدان بازیگرانی اسخطا توانستند که پیشروی حمله حریف رو بگیرند و در نوبت خود باز هجوم راه اندازی کنند. اینجا البته قاعده بازی ویروش خطا کرد کمی دفاعگری دسته استرافشان در حالت قبلی. یک بار دیگر میتوانید ببینید عبدالجلیل منظرов و ضربه جریمه‌ای به فایده بازیگرانی اسخطا در این حالت اکنون تعیین شده است. حالا می‌بینیم که از وضعیت استانداردی چگونه استفاده می‌برند بازیگرانی دسته مهمان. ضربه راسی دروازه اجرا شد اما از دیوار دفاعی اول گذشت و بعداً بازیگرانی دیگری از طرفشان از روی برطرف کردن ضربه برآمدند. سرداربек خورسندов ضربه زده بود. бахтиёр зарипов талош мекунад, туп инҷо ба дасти ӯ расид ва бо ҳамин ҳамлаи дастаи эсхата тамом шуд. باز یک حالت دیگره که ویران شدن قاعده بازی دیده شد. اینجا اکنون برای ما صحنه تکراری همان حالت رو پیشنهاد میکنم. اما بازیگران دسته استرافشان هم در نوبت خود از وضعیت استانداردی به طور ضروری استفاده برده نتوانستند. اصلا از این جهت هر دسته مشکلی کلان دارند در ابتدای بازی امروزه. و چیز دیگر رو هم دوستان گرامی باید به اعتبار بگیریم. طول چند روز اخیر پای در هم و به ایست باران برده شده است در سرتاسر کشور ما و بسیار زیاد نمناک است میدان. خواهان همگانی حرکت فوتبالبازان میلغزند میافتند نه همه وقت میتوانند درست حرکت کنند. اینجا نافهمی بین بازیگران و طور شما می‌بینیم این حالت حتی باعث جنگی توان هم شده است. ба назди худ даъват мекунад довар наврӯз воҳидов он бозигаронеро ки дар ҳолати қаблӣ ба ҳам пархош доштанд, ба ҳам ҷангу низо доштанд. корти зард ба хурсандов дода шуд ба дифоъгери дастаи эсхата. хуб ҳолатро метавонед бибинед. ҳаракат бо даст инҷо буд ва баъдан ҳаракат бо пой. از این چیزها رو باور باید کنید. اجازه داده می شود ارسال توپ رو میبینیم. و پرتافت نوبتی توپ هم در این حالت اصلا نتیجه آور نیست. کریموف
ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва дар ин ҳолат акнун муборизаи бозигари дастаи эсхата ҳамлагар ҳамидулло абдулҳамидов натиҷа надод. ҳамчунин ба бозигаре ки аз ҳайати дастаи истарафшан дар ҳолати қаблӣ баҳсу низоҳоро ташкил кард ва то ҷое гунаҳкор буд дар ба вуҷуд омадани ҳамин гуна нобасомонӣ дар дохили майдон корти зард нишон дода мешавад ба Бердиев, ба Суҳроб Бердиев ки имрӯз дар баробари Илҳом Баротов ҳамлагари даста аст. инҷо қоидавайронкунӣ Насим Расуловро мо шумо дар саҳнаи такробӣ дидем. ирсоли тӯб инҷо ба назар расид ва дар идома муборизаи бозигарони дастаи эсхата боз дар ҷаримагоҳи ҳариф сурат мегирад. хуб талошҳо ҳам буданд, аммо тавре дидед зарба сӯи дарвоза нарафт. дӯстони гиромӣ, агар ба ҷараёни бозиҳое ки дар давраҳои якуму дуюм нишон дод дастаи Сарафшан таваҷҷӯҳ кунем, махсусан дар бозии даври якум муқобили дастаи Равшан ҳунарнамои хуби ин тимро ёдовар шуданам лозим, зеро дар ибтидо онҳо ба дарвозаашон гол сар доданд, баъдан тавре мо дидем дарвозабони дастаи Равшан корти сурх гирифт ва бозигари дастаи Истарафшан бевосита аз зарбаи ҷаримавӣ дар ҳамон ҳолат тӯбро ба дарвоза равон карду ҳисобро 1-1 намуд. Суҳроб Бердиев ҳамон голро ба ҳадаф расонд. бархурди навбатӣ байни бозигарон боз ҳам каме нофаҳмӣ ба миён меояд. зарбаи қавии тӯб ба пеш ба хатти ҳамла расонида мешавад, аммо дарвозабони Истарафшан дар ин ҳолат Шаҳзод Шамсиддинов пеш баромаду ҳаракат кард ки ҳолатро бартараф намояд. дар бозии баъдӣ худ муқобили Ҳулбук ҳам тавре гуфтем ҳунарнамои дастаи Сарафшан бад набуд, то ҷои баробар ҳам буд бо ҳариф, вале дар поёни рақобат онҳо дар дақиқаи 88 гол сар доданд, дигар фурсат нашуд барои наҷот додани бозӣ. Эсхата дар даври якум зидди бахш бозӣ кард ва онҷо дар ибтидо хеле ҳунарнамои олӣ доштанд.
ҳатто дар ибтидои бозӣ муқобили вахш футболбозони дастаи эсхата ду имконияти хуби голзаниро истифода бурда натавонистанд. аввал ҳолате ки 1-1 баромаданд ва баъдан ҳолате ки пеналти тамом шуд. ҳоло ҳуҷуми бозигарони Сарафшан омед мепартофти туп, вазъияти хатарнок аст, аммо ин ҳолат бартараф мешавад ва тупро тавре мо шумо дидем Дилшод Каримов аз ҷаримагоҳ берун кард. зарбаи баъдӣ бошад Камисар Ҳусейнавор иҷро мешавад ки тавре мебинед Баланту Муаниф аст. баъд аз он ки дар оғози рақобат зидди вахш аз имкониятҳои худ эсхата истифода накард, Суратулло Исмоилов ва Нуриддин Ҳамдоқулов гол заданд. бозигарони дастаи эсхата билохира дар поёни нимаи якум тавонистанд дарвозаи ҳарифро дахна кунанд ва Абдуҳамидов аз пеналти ҳисобро 2-1 кард. инҷо дӯстони гиромӣ барои вақтро дидаву дониста кашол бурданд. баъд Турсунов Иззатулло дарвозабони дастаи эсхата корти зард нишон дода шуд. вале эсхата дар ҳамон бозӣ дар ниҳоят бо тафовути 2 гол аз ҳариф мағлуб шуд. Биланог ҳамлагари украинии дастаи вахш дар қисми дуюм голи сеюми дастаашро ба ҳадаф расонд. ва дар мавриди бозие ки эсхата дар даври гузашта зидди равшан дошт, мо болотар гуфтем ки хело ба таври шоиста кунанамоӣ карданд ва аз сӯи дигар бо нишон додани иродаи бисёр хуби худ. хуб корти сурх дар даст дорад довар, ҳоло ба наздикӣ меояд ва сармураббии дастаи Истарафшанро корти сурх нишон медиҳад. Шӯҳрат Шамсиев хориҷ карда мешавад. дӯстони баҳсу мунозираҳо, норозигиҳо дар майдон хеле ва хеле зиёданд. ҳам аз сӯи футболбозон, ҳам аз сӯи мураббиён мо дар чанд ҳолати қаблӣ намунаҳои онро дидем. зуд вайрон шудани қоидаи бозиро ҳам бояд аз эътибор соқит накунем. ва инҷо дӯстони гиромӣ тавре дида мешавад. чунин ҳолатҳо як бору ду бор нест ки ба миён меоянд. вақти асосӣ хотима ёфт. ҳоло барои мо муайян накарданд ки чанд дақиқа вақт илова шуд ба қисми якум. чӣ ишора мекунад? На, чизе нест мегӯяд. бозӣ бояд давом ёбад. бозигари дастаи Сарафшан бошад фикр кард ки дар ҳамон ҳолат зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шудааст. дарвозабон тупро ҳоло аз майдон берун мекунад ва инҷо тавре мебинед 2 дақиқа вақт илова мешавад. дастаи Истарафшанро ҳам дар ин ҳолат мо дида наметавонем. партофт албатта ба самти Илҳом Баротов буд, аммо туп то ба ӯ омада нарасид. Дилшод Каримов инҷо акнун бозигарони дастаи эсхата ба ҳуҷум мегзаранд. фурсат барои онҳо пайдо шуда истодааст. Бахтиёр Зарипов пас дод. ирсоли навбатӣ ва вазъияти хатарнок.
мисли оғози рақобати имрӯза боз як шонси дигар барои бозигарони эс хата пайдо мешавад. ва биёед бубинем, дар ин ҳолат офсайд нест дӯстони гиромӣ, зеро амири фарҳод қафо монда буд ва Санҷар Ихсибоев бошад бо сар тӯбро сӯи дарвоза равон карда натавонист. хуб, бо ҳамин дӯстони гиромӣ 2 дақиқа вақти илова шуда ҳама инҷо хотима меёбад ва садои ниҳоии ҳуштаки довар аз анҷоми нимаи якум мо шуморо дар ҷараён гузошта истодааст. дар қисми якум мо шумо шоҳиди гол нашудем. даставо бо ҳамин ба танаффус мебаранд ва умедвор мешавем ки дар қисми дуюм бозии пурмазмуну зебо ва диданиеро ин ду даста пешниҳоди мо мекунанд. В городе Истаравша состоялся международный турнир по национальной борьбе гуштингири, который стал частью праздничных мероприятий, приуроченных к Наврузу. Соревнования собрали сильнейших борцов из Таджикистана, Узбекистана, Ирана и России. Спортсмены боролись в 5 весовых категориях, в том числе в одной женской, и помимо медалей и титулов на кону стоял ценный приз – легковой автомобиль, который был вручен победителю в самой престижной весовой категории. В женской борьбе в категории до 57 килограмм золотую медаль завоевала таджикская спортсменка Алия Муминова. Серебро досталось Ирине Хубуловой из России, а бронза
дӯстони азиз ва бинандагони арҷманд, мо бармегардем ба варзишгоҳи Истарафшан арена. дар ин майдон дар шаҳри Истарафшан рақобати даври сеюми лигаи олӣ бо иштироки дастаҳои Истарафшан ва Эсхата ҷараён дорад. баъд аз хотимаи нимаи якум ҳисоб кушода нашудааст ва ҳоло дар оғози қисми дуюм тавре мебинед бозигарони дастаи Эсхата ҳуқуқи иҷрои зарбаи кунҷиро пайдо карданд, партофти тӯбро ҳам дидем ва дар ин гуна ҳолат акнун чунин ирсолҳои тӯб натиҷа бахш нестанд. ҳаятҳои ҳар дастаро як бор дигар ба хотир меорем. дар хайти дарвозаи дастаи Истарафшан Шаҳзод Шамсиддинов қарор дорад, бозигароне ки дар хати дифоъ ҳастанд. инҷо дарҳол тӯб ба бозӣ дароварда шуд, вазъияти хатарнок ва тавре мебинед инҷо ҳисоб кушода мешавад. дӯстони гиромӣ, дар поёни лаҳзаҳои аввали дақиқаи якуми қисми дуюми бозӣ ва Абдулҳамидов тавре мебинед дар ин ҳолат ба задани гол даст ёфт. каме ҳолати нофаҳмо шояд буд барои бисёре аз бозигарони дастаи худи Истарафшан ва ҳамчунин барои мухлисон. ҳоло мо шумо саҳнаи такроринро мебинем. вайрон шудани қоидаи бозӣ ба назар мерасад ва дарҳол тӯб ба хати ҳуҷум расонида шуд. яъне дар ин гуна маврид албатта бидуни садои иштираки довар ҳам иҷозат ҳаст ки тӯб ба бозӣ дароварда шавад ва ҳамин тавр бозигарони дастаи Эсхата зуд тӯбро ба бозӣ дароварданд. имконият пайдо шуд ва ҳамлагари ин даста Ҳамидулло Абдулҳамидов ба задани гол даст ёфт. оғози қисми дуюм чандон хуб шурӯъ нашуд барои дастаи Истарафшан ва онҳо маҷбур шуданд ки дар хонаи худ аз сӯри дарвозаашон тӯбро берун бароранд. аммо ҳоло вақт аст. қисми дуюм нав шурӯъ шуд ва бозигарони дастаи Истарафшан ҳаракат мекунанд ки натиҷаи худро беҳтар кунанд. боз як ҳамлаи дигар ва инҷо афсайд аст. акнун дар ҳолати мазкур Бахтиёр Зарипов дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. хуб, дӯстони гиромӣ, дар бораи бозигарон болотар гуфта истода будем. дар хати дифои дастаи Истарафшан Абдуҷалил Маназаров, рақами 21, рақами 15 Амири Фарҳод, рақами 4 Мирзоҳид Мирзомаҳмудов, рақами 17 Сардорбек Саидов бозӣ мекунанд. дар хати ним ҳофиза Ҳоҷибой Зиёев, рақами 8 рақами 9 Ҷаҳонгир Сафаров, рақами 27 Бобур Қосимов, рақами 11 Расулов Насирҷон, рақами 19 ҳамлагар Сӯҳроб Бердиев аст ва ӯ ба капитани даста ки ӯ низ дар хати ҳамла бозӣ дорад Илҳомҷон Баротов рақами 10 кӯмак мерасонад. сармураббии даста Шӯҳрат Шамсиев мебошад, аммо дар рафти қисми якум дар ҳолате ки баҳсу низоъҳо зиёд шуданд ба хотири ба забон овардани суханҳои қабеҳ ӯро сардовари рақобати имрӯза Наврӯз Воҳидов аз майдон хориҷ кард ва дар ин лаҳзаҳо тавре боз ҳам ба назар мерасад вайрон шудани қоидаи бозиро мо мебинем. ҳоҷи Абдуманон осеб гирифтааст. розигии зиёди мухлисон аз кори довар имрӯз дар ҳар як лаҳза дида мешавад, аммо инҷо бояд бигӯем ки бархурд буд байни бозигари дастаи Истарафшан ва футболбози Эсхата. ҳайати дастаи Эсхата бошад ба таври зайл. дар хати дарвоза Иззатулло Турсунов аст, бозигарони хати дифоъ Сардорбек Хурсандов, рақами 29, рақами 21 Зоирҷон Турсунов, рақами 4 Узоқов Абдураҳмон, рақами 23 капитани даста Дилшод Каримов, ним офисиятгарон рақами 6 Абдусамад Самадов, рақами 14 Мирҷалол Қосимов мехтараш, рақами 81 Ҳоҷи Абдуманон, рақами 7 Санҷар Ихсибоев, ҳамлагарон рақами 9 Ҳамидулло Абдулҳамидов ва рақами 11 Бахтиёр Зарипов. сармураббии даста Шӯҳрат Умаров.
дарвозабон тӯбро ба маркази майдон равон кард. инҷо бошад мубориза ҷиддӣ аст ва довар боз ҳам садои хуштаки худро маҷбур мешавад ки баланд кунад. нима якуми рақобати имрӯза бо иштироки ин ду даста аслан дӯстони гиромӣ чандон ҷолиб ва пуршиддат набуд. ба ин маъно ки дар майдони футбол як бозии хубу пурмазмун аз ҳар ду ҷониб камтар дида шуд, вале рақобатҳо пуршиддат буданд. барои ҳар ваҷабзамин метавонем бигӯем муборизаи пуршиддат буданд бозигарони ҳар ду даста. аз ҳисоби имкониятҳо агар баҳо диҳем андаке фурсатҳои ба вуҷуд овардаи бозигарони меҳмон беҳтар буд. як имконияти хубе ки дар оғози бозӣ доштанд ва имконияти баъдие ки дар дақиқаи иловагӣ ба миёд омад бо иштироки онҳо. ду фурсати беҳтарини голзанӣ маъз дар ихтиёри бозигарони дастаи шаҳри хуҷанд буд. инҷо акнун шояд боз як ҳолати дигаре буд ки бозигари дастаи Старавшан осеб гирифт. Суҳроб Бердиев ва саҳнаи такрории ҳамон вазъиятро барои мо пешниҳод мекунад. дарвозабон дар ин ҳолат тавре мебинед аввалин шуда ба тӯб мерасад ва бо ҳамин хавфу хатарро дур мекунад. дастаи Сарафшан ҳам дар навбати худ ҳуҷумҳо ташкил кард. чанд дафъа кӯшишҳо барои зарбазанӣ буд, махсусан аз сӯи Илҳом Баротов, аммо ду маротиба зарбаҳои ӯро бозигарони ҳариф баргардонданд. мисоли навбатии тӯб андаке баландтар, вале аз канори дигар ҳамдастааш тайёр аст ва боз як партофти дигар, вазъияти хатарнок, зарбаи задаи Илҳом Баротов, аммо дарвозабон ин ҳолатро тавре мебинед бартараф карда истодааст. Сарафшан фаъол мешавад ва Сарафшан албатта дигар илоҷ надорад, аммо аз сӯи дигар онҳо бо нишон додани бозии бисёр хубу ҳуҷумкор дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ барои дигар шудани натиҷа метавонанд хело зиёд талош кунанд ва шояд албатта ҷаҳду такопӯе ки онҳо доранд саранҷом барои расидан ба натиҷаи зарурӣ ба даста кӯмак ҳам намояд. ҷои таъкид аст ки дар қисми якум дарвозабони дастаи Эсхата барои кашол додани вақт корти зард гирифта буд ва аз ин ҷиҳат бояд ӯ эҳтиёткор бошад акнун дар идомаи бозии имрӯза. инҷо тӯб аз майдон берун мешавад. хуб ҳамин лаҳзаҳо тағйирот аст. иброҳимхон Эшонхонов рақами 17 барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истодааст ва ӯ ба ҷои бозигари рақами 11 Бахтиёр Зарипов рақобатро давом медиҳад.
Бахтиёр Зарипов мавсими гузаштаро дар ҳайати дастаи равшани клуб сипарӣ кард ва дигар бора ба ҳайати эсхата баргашт. боло рафти ҳуҷуми бозигарони дастаи эсхата манъ мешавад ва тавре дида мешавад инҷо туба аз майдон берун шуда буд. ирсоли навбатии тӯб мубориза давом дорад ва дар ин ҳолат акнун боз як партофти дигар пай дар ҳам ҳуҷумҳои бозигарони дастаи мистер Равшан. хеле муборизаи ҷиддӣ. довар иҷозат медиҳад ки ҳуҷум давом ёбад ва бозигарони дастаи мистер Равшан ҳам хело фаъол ҳастанд. инҷо имконияти навбатӣ пайдо шуд, аммо каме Суҳроб Бердиев пай набурд ки дар ҳамон лаҳза чӣ гуна тӯб ба назди омад. акнун корти зард ба бозигари дастаи мистер Равшан нишон дода мешавад. Маназаров дифоъгар ва аз қоида вайронкуние ки дошт боз рафта онҷо баҳсу мунозираҳои зиёд кард ва ҳатто кӯшиши сар ба сар шудан бо бозигари ҳарифро дошт, ба ин маъно ки мехост бо ӯ ҳисобу китоб кунад ва доварон ин чизро албатта ба эътибор гирифтанд. мақсад довари марказ ин ҳолатро хеле хуб дид ва тавре мебинед корти зард нишон дода мешавад. хуб ҳолатро як бори дигар метавонед бубинед ки гол чӣ гуна ба миён омад. як қоида вайронкуние ки дар маркази майдон буд, аз як нигоҳ назарногир аст, вале зуд футболбозони дастаи эсхата диққати худро тамаркуз карданд. дарҳол пас дода шуд ва тавре мебинем бо як ҳуҷум бо як пас дақиқадаш аз миёни чаҳор дифоъгар тӯб ба хати ҳамла расонида мешавад ва ҳамлагари марказӣ аз он истифода мекунад. гузариши хуб аз сӯи Сардорбек аз канори чап ва вазъияти хатарнок аст. инҷо ирсоли тӯб аз сӯи ӯ. ҳолат ҳоло ба пуррагӣ бартараф нашудааст ва бозигари эсхата бубинед дар ин ҳолат ба иштибор роҳ медиҳад, аммо ба ҳар ҳол баъдан тӯбро аз назди ҷаримагӯҳаш дур кард. футболбози рақами 6 дар ҳолати қаблӣ Абдусамад Самадов. мубориза давом дорад ва довар рафти ҳуҷуми бозигарони мистер Равшанро боз медорад дар ҳолати мазкур. тӯб ба даст расид, вале дар ин ҳолат дар саҳнаи такрорӣ беҳтар диданамон мумкин аст.
خب در این لحظه ها اکنون ویرانش در این پایده بازی با اعتبار گرفته می شود. وضعیت استانداردی است. از این نقطه البته هرچند کمی دور هم باشد اما امکان اجرای ضربه راست هست سوی دروازه حریف و طور ما بالاتر گفتیم استرافشان در موسم کنونی علاقه یک گل را از وضعیت استانداردی به دروازه حریف روان کرد. آن هم در بازی بر مقابل روشن بود در دور یکم. دیوار دفاعی گذاشته شد. قد و قامت بازیگرانی اسخطه که در دیوار دفاعی هستند چندان بلند نیست و حالا میبینیم ضربه جریمه‌ای چگونه اجرا میشود. راست سوی دروازه است و دروازه‌بان در این حالت اکنون ضربه رو برمیگرداند. عزت‌الله ترسونов شاید در اول میخواست که توپ رو داشته گیرد اما بعدا از اوده این کار نبرآمد و با مشکنش زده توپ رو دور کرد. این سوال نوبتی رو هم سری وقت از موقع خود پیش برآمده برطرف میکند. پس به کنار چپ باشد در این حالت خطا اجرا میشود. از سراسیمگی خود جهانگیر سفرов پس رو خطا داده ایستاده است. زود برخوردها به نظر میرسند. زود پایده ویرانکنی ها را میبینیم. اینجا اکنون داور اشاره دارد که باید بازیگر دسته اسخط خلل نرساند به حریف جهتی به بازی در آوردن توپ. طور میبینید باز هم ارسال نوبتی توپ میتوانست خطرناک باشد اما دروازه‌بان سری وقت از موقع خود پیش میبرد و این حالت رو برطرف میکند. حمله بازیگران دسته اسخط دوام دارد. مخلصان باشد باز هم از آن ناراضگی دارند که در رفتی راه اندازی این هجوم توپ به دستی بازیگری دسته مذکور رسید. ناسیمی گذاشته دوستان گرامی وقت این دو دسته با هم در لیگ اولی روبرو شده بودند. اسخط در میدان خانگی استرافشان توانسته بود روزی 5 اکتبر 2024 1-0 پیروزی به دست بیاورد. با گل یگانه فتح‌الله آنها کامیاب شدند. ولی در بازی دیگری که در مرحله یکم چمپیونات بود حسابی مساوی 2-2 به قد گرفته شد. توپ در اختیار بازیگران دسته استرافشان باقی مانده ایستاده است. سرداربک از کنار چپ اینجا گزارشی او را میبینیم و توپ را از دست میدهد.
висоли тӯб ба канори рост. Бисёр партофти хуб буд. боз як ирсоли дигарро ба ҷаримагоҳ дидем ки ин маротиб натиҷа бахш набуд. партофте ки бозигари канорӣ дастаи Сарафшан анҷом дод. ва ҷои таъкид аст ки дар бозие ки дар марҳилаи якум бо иштироки ду тим буд, Сарафшан аввал 2 гол зад, Мбеку Сеабатчу голҳоро ба ҳадаф расонд, аммо баъдан бозигарони дастаи Эсхата тавонистанд камбек кунанд ва ҳисобро баробар намоянд. Мубинҷон Муминов ва Амирҷон Сафаров голҳоро ба ҳадаф расонданд аз ҳайати ин даста. рақобат 12 майи 2024 дар даври шашум Лигаи олӣ сурат гирифта буд. тӯб дар майдон нигоҳ дошта мешавад. ба вазъияти хатарноки навбатӣ фурсат ҳисоб дӯстони гиромӣ 0 бар 2 мешавад дар ҳамин лаҳзаҳо. ҳоҷӣ Абдуманон аз имконияти бисёр ҳам хубе ки ба миён омад инҷо истифода бурд ва тавонист ки голи дуюмро ба ҳадаф расонад. ҳоло дӯстони гиромӣ ҳатман саҳнаи такрориро мебинем, вале ҳоҷӣ Абдуманон бисёр чобукона, бисёр олӣ дар ин ҳолат кор мекунад. дифогари марказии дастаи Сарафшан фикр кард ки метавонад дарвозабон тӯбро бигирад ва аз ин хотир бубинед дифогари шумораи 4 худро аз назди тӯб дур мекунад. Мирзо Маҳмудов Мирзоҳид, аммо ӯ пай набурд ки аз қафо футболбози дастаи ҳариф ба ҷаримагоҳ ворид шудааст ва интизори фурсат аст. ҳамин гуна нофаҳмӣ, ҳамин гуна иштибоҳ боис барон мешавад ки бозигарони дастаи Сарафшан голи дуюмро аз тӯи дарвозаи худ берун баронанд. дар ҳолати якум ҳам албатта онҷо нофаҳмие ки байни бозигарони дастаи Сарафшан дар маҷмӯъ буд, байни бозигарони хатти миёна ва хатти дифоъ боиси голи зудҳангоми бозигарони Эсхата дар оғози қисми дуюми рақобат шуда буд. идомаи тамошои бозигарони Сарафшан акнун онҳо албатта бештар ба хатти ҳуҷум шояд моил мешаванд, вале ҳариф ҳам дар навбати худ дар акси ҳуҷумҳо мумкин аст имконият пайдо кунад. Санҷар Ихсибоев партофти аввал аз сӯи ӯ натиҷа надод. хуб акнун ин ҳолат бартараф шуда истодааст ва дарҳол бозигарони Сарафшан ба ҳуҷум мегузаранд. Илҳом Баротов паси хуб аз сӯи ӯ ва довари канорӣ ишора мекунад ки тӯба аз майдон берун шуд. аут ба фоидаи дастаи меҳмон. хуб тағйирот дар ҳайати дастаи Эсхата ва тавре мебинед аз майдон гирифта мешавад ҳоҷӣ Абдуманон. ба ҷои ӯ ба майдон мебарояд бо рақами 22 аз курсии бозигарони эҳтиётии даста Асадбек Махтумов, ҳамон бозигаре ки дар рақобати даври гузашта гуфтем ба дарвозаи дастаи Равшан гол зада буд.
ҳамнофаҳмӣ байни бозигарон ва довар дар ин ҷо ба миён меояд. Сафаров баҳси мунозира дорад, вале довари канорӣ ки ишора кард аут ва фидаи эсхат аст. ҳамин гуна довари марказ ҳам албатта ин қарорро дигар намекунад. вале ҳангоми ба бозигар овардани аут иштибоҳ аз сӯи бозигарони эсхата шуд ва аут ба фоидаи Истарафшан акнун таъин мешавад. дӯстони азиз, ҳоло тағйиротро мебинем. дар ҳайати дастаи Истарафшан бозигар иваз шуд. Насим Расулов рақами 11 майдонро тарк кард ва ба ҷои ӯ рақами 7 Султонбек Фозилов вориди майдон шуд. имконият барои бозигарони Истарафшан инҷо пайдо шуда истода. Сафаров хост пӯшноки зарба занад, аммо комёб нашуд ва дар идома дар роҳандозии ҳамла бозигарони дастаи Истарафшан комёб нашуданд, аммо зуд тавонистанд дар маркази майдон пешрои ҳамлаи ояндадори эсхатаро бигиранд дифоъгарони Истарафшан ва бо ин роҳ албатта имконият барои роҳандозии ҳамла ба дастаи мизбон ба миён меояд. фурсати хуб аст. довар ишора мекунад ки на, чизе нест мегӯяд довар Наврӯз Воҳидов. Зуроб Бердиев дар ҷаримагоҳ афтид. Як бори дигар биёед бубинем. партофти ту ба сӯи Илҳом Баротов буд. ҳолати бархурди бозигарон албатта барои мо муҳим аст. дар ҳамон ҳолат агар имкон бошад тавассути наворҳои тадриҷӣ ҳамон ҳолат каме вазиё сус карда шуда барои мо пешниҳод шавад, шояд беҳтару хубтар аён гардад вазият. партофти навбатии тӯб ва зарбаи кунҷи аст акнун ба фоидаи дастаи мизбон. ва ин мавзӯъ ба фикрам дар бозӣ боз як тағйироти дигар мешавад. бале, аз майдон гирифта шуд рақами 9 Ҷаҳонгир Сафаров ва рақами 70 Парвизҷон Деҳқонов аз курсии бозигарони эҳтиётӣ дар ҳайати Истарафшан ба майдон баромад. қариб буд боз зимни прессинги навбатии худ бозигарони эсхата тӯбро рабуда ва роҳандозии аксилҳуҷуми навбатӣ муваффақ шаванд, аммо ба вақти онҳо тӯб дактараш ба вақти бозигарони Истарафшан дар ҳамон ҳолат тӯб каме зудтар рафт ва дар забони онҳо аз мавқеи худ пеш баромаду ҳолатро бартараф карда тавонист. зарбаи ҷаримавии навбатӣ инҷо акнун барои ба бозӣ даровардани тӯб Парвизҷон Деҳқонов тайёрӣ мебинад. ирсоли тӯбро мебинем. ин вазият бартараф шуд, аммо дар бозиёфти тӯб футболбозони Истарафшан фаъоланд. паси навбатӣ ба канори чап боз ҳам Деҳқонов. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ва шонси беҳтарин зарба сутуни дарвоза кӯмак мекунад ба дастаи эсхата. ҳайдар ҳам ҳуҷумҳо ва вазиятҳои хатарнок бо иштироки бозигарони Истарафшан ба миён меояд, аммо онҳо то кунун ҳисоби бозиро дигар карда наметавонанд. ва боз як мавриди дигаре ки рафти бозиро вайрон кардани
بازیگری دسته استرافشان از سوی دوار با اعتبار گرفته می شود. خب حالت قبلی رو بیاید تکرار هم ببینیم. ایلهام براتوف در قسمت دوم خیلی خوب مبارزه برد، کامیاب شد و به همدسته‌اش توپ رو روان کرد. ضربه زده همدسته او باشد و ستونی دروازه رسیده برگشت. دروازه‌بان در این حالت از هیئت استرافشان البته خوبتر حرکت کرد و توانست که احتمالی با وجود آمدن خوف و خطر را به پورگی از بین برد. بازیگری که از کرسی فوتبالبازان نوبتگاهی وارد میدان شد پرویز جان دهقانov و فعال است و در هجوم‌های آخری دسته استرافشان اشتراکی به‌واسطه او را دیدیم. بازیگران اسخطه سراسیمه نیستند، از نزدیک دروازه خود با پاس‌های کوتاه میانه توپ را به بازی درآوردند. اکنون در مرکزی میدان حرکت‌های آنها و اینجا بازیگران استرافشان توپ را میگیرند از حریف. بازم تلاش‌های سرداربک سعیدов رو ما می‌بینیم. دفاعگری کناری چپ لحظه به لحظه با هجوم ها پیوست می شود و در راه اندازی حمله ها البته کوشش میکند سهم خود را گذارد. ایلهام براتوف بسیار حرکت های زیبا داشت در لحظه قبلی، اما باز هم پس نهایی دیده نشد. پس نهایی البته به سراغ معین شده میرفت ولی بازیگری اسخطه پیش راه این پس را گرفت. وقت کمتر باقی مانده ایستاده است برای دسته استرافشان، اما در فوتبال دوستان گرامی حالت های زیاده بودند که حتی در 2 دقیقه همه چیز کلا دیگر می شود. حالا اگر ما تنها دقیقه‌های باقی مانده رو با اعتبار بگیریم، از وقتی اساسی 12 دقیقه در اختیاری بازیگران دسته استرافشان هست و از احتمال نیست که بیش از 5 دقیقه هم وقتی لوبگی شاید تعیین شود، زیرا در نیمه دوم هم تغییرات ها بودند، هم تجدید از گل بود 2 دفعه و باز حالت‌های دیگر. ادامه تلاش‌های بازیگرانی استرافشان رو باز هم در حالت قبلی دیدن نتوانستیم. اکنون سنجر ریخسیبویف توپ را نگاه می‌دارد و به کنار مقابل ارسالی توپ را روان کرده ایستاده است، اما این پرتافت دیاگونالی او از میدان بیرون می‌شود. جای تاکید است که دوستان گرامی اینجا ضربه نوبتی از مسافه دور دیده شد. دروازه‌بان تیار بود و عزت‌الله ترسونوف آن را برطرف کرد. خب در بازی دور یکمی دخترش در بازی دوری گذشته نسخت یعنی دوری دوم مقابل روشن 14 میمرد بازیگر این دسته زیوربک شوقیف کورتیسور گرفته بود و او برای 2 بازی سلب صلاحیت شده است و در رقابت امروزه و رقابت دوری آینده نسخت بر تیمش کمک کردن نمیتواند. داورچی اشاره می‌کند. پنالتی اکنون رسش توپ به دست و به اعتبار گرفت نوروز واحدوف و طور می‌بینید بازیگری دسته اسخط هم زیاد بحث موضوع را نکرده ایستاده است. در رقابت قبلی زویر جان ترسونوف به نظرم به اشتباه راه داد. یک بار دیگر ببینیم اینجا سری وقت دست خود رو گرفته نتوانست. بله،
наметавонем бигӯем барқасона бозӣ кард, аммо ин пеналти аст дӯстони гиромӣ, ба он хотир ки туп бо расиш ба дасти ӯ самти ҳаракати худро дигар кард ва пеналти таъин карда мешавад. барои ҷои зарба бошад тайёрӣ гирифта истодааст Мирзоҳид Мирзомаҳмудов, яке аз лаҳзаҳои ҳассос дар рафти қисми дуюми бозӣ аст. ҳолате ки метавонад барои ба вуҷуд омадани нуқтаи гардишӣ барои дастаи Истарафшан ва дар маҷмӯъ дар ин рақобат замина гузорад. Иззатулло Турсунов муқобили Мирзомаҳмудов Мирзоҳид. зарба иҷро мешавад ва дарвозабон агарчанде кӯшиш кард онро бартараф кунад, аммо аз ӯ кор набаромад ва ҳисоб дӯстони гиромӣ 1-2. бозигарони дастаи Сарафшан акнун мешитобанд, зудтар тӯбро меоранд ва ба марказ мегузоранд, то ин ки дар бозии имрӯза баҳри касби имтиёз то ба охир талош кунанд ва имкониятҳои баъдиро дар фаъолиятҳои баъдӣ истифода кунанд. як бор дигар ҳолатро биёед бубинем. дастиши туп ба даст дида мешавад, пеналти гузошта шуд. дарвозабон тавре гуфтем ёфт, пайдо кард ки ба куҷо зарба зада мешавад, аммо баргардонида натавонист. дар ин ҳолат тавре мо шумо мебинем корти зард ба фикрам ба нафаре дода мешавад ки шояд узви дастаи эсхата бошад. вале ин ки мумкин аст Истарафшан бо он ҳолате ки дошт нафаре ки ба ӯ корти зард нишон дошид, шинохтани ӯ бисёр ва бисёр мушкил буд. тавошои бозигарони дастаи Сарафшан зиёд шуд. ин чиз албатта тамиз баъд аз задани гол онҳо хело фаъол мешаванд ва дарҳол голи дуюмро мо мебинем, аммо довар корти зард нишон медиҳад ба Илҳом Баротов ва ишора бар он аст ки ӯ бо дасташ тӯбро ба дарвоза ворид кард. такроран бубинем дӯстони гиромӣ. бале аз довар ку пинҳон кардан шояд то ҷое мумкин буд, аммо аз наворҳои дастгоҳҳои албатта тасвирбардорӣ ин чизро пинҳон кардан ғайриимкон аст. Илҳом Баротов бо даст тӯбро ба дарвоза равон кард ва ин айёрии худро мехост пинҳон кунад, аммо довар пай бурд, хело хуб дид. як бор дигар биёед бибинем. ҳамин ҷо дасташро боло мебардораду тӯбро ба дарвоза равон. бозии мазкур боиси баҳсу мунозираҳои зиёд мешавад. албатта ин чиз ногузир аст бо дар назар доштани шиддате ки ҳар маҷмӯи худи бозӣ дошт. ба ин маъно ки қоидавайронкуниҳо зиёд буданд, баҳсу мунозираҳо ба миён меомаданд, аз қарорҳои қабул мекардаи довар бисёре аз футболбозон норозӣ буданд, мураббиён норозӣ буданд, мухлисон норозӣ буданд, аммо дӯстони гиромӣ иштибоҳҳои ҷиддӣ аз сӯи довар фикр намекунам ки дар рафти бозии имрӯза ба вуқӯъ пайваста бошад. баъзе иштибоҳи кӯчак, баъзе аз ҳолатҳое буданд ки баҳсу мунозираҳоро ба миён оварданд, вале дар маҷмӯъ чунин ҳолатҳои ҷиддӣ ки ба ҳисоби бозӣ бевосита таъсир расонида бошад рост мушоҳида нашуд. ва боз ҳам орзуманди он ҳастем ки бозиҳо бидуни хатоҳои ҷиддии доварон сипарӣ шавад ва ин ба натиҷаи умумии бозӣ албатта таъсири худро нарасонад. тағйирот дар ҳайати дастаи эсхата як бора ду футболбоз иваз мешавад. аз майдон Санҷар Ихсибоев гирифта шуда истодааст ва ба ҷои ӯ рақами 77 Ҷаҳонгир Акбарзода мебарояд. ва боз як бозигари дигар ки вориди майдон мешавад рақами 8 Рустамҷон Сабуров аст.
тавре мебинем дар ин лаҳзаҳо ба ҷои ҳамдастааш бояд ворди майдон шавад, аммо хело дер майдонро тарк мекунад Ҳамидулло Абдулҳамидов ва ин боиси норозигиҳои зиёди бозигарони дастаи Сарафшан мешавад ки ҳатто онҳо ҳолате буд ки ҳарифро аз китфонаш фела медоданд ба ин маъно ки зудтар майдонро тарк кунад. дар он навгониҳое ки ба қонуни қоидаи футбол ворид карда мешавад рӯи ҷиҳати аз байн бурдани ҳамин гуна ҳолатҳое ки вақт беҳуда талаб меёбад фифа мехоҳад мубориза барад ва фикрам чанд дигарбинии дигар бояд ворид шавад, махсусан вобаста ба ҳолате ки ивази футболбозон аст. бин ҳам тавсия ҳаст ки аз ҳолати дар ҳолати иваз кардани бозигар футболбоз аз нуқтаи наздиктарини майдон бояд варзишгоҳро тарк кунад, вале бозигарон ҳанӯз ҳам дидаву дониста вақтро кашол медиҳанд. ба ин восита инҷо вайрон шудани қоидаи бозиро аз сӯи Акбарзода мо шумо мебинем. ва ҳолати дигар албатта дар лаҳзае ки аз авт туба бузда мешавад, дар бозии имрӯза ҳамчунин вазъиятро дидем ки баъзе аз бозигарон вақтро кашол медиҳанд. хуб, дар ин ҳолат акнун дарвозабон пешдастӣ кард. Зуроб Бердиев бошад дар навбати худ ба тӯб расида натавонист. боз як ҳолати баҳснок аст, албатта ҳолати мазкури ба миён омада, аммо тавре мебинед дар ҳар кадоме аз ҳолатҳои баҳснок албатта доварон кӯшиш карда истоданд ки бо диққатзитон ҳаракат кунанд ва иҷозат надиҳанд ки баҳсу мунозираҳои ба миён меомада боиси низоҳои калон шавад. дақиқаи 89-уми бозӣ шурӯъ шуд. инҷо акнун каме нофаҳмӣ байни бозигарони дастаи Сарафшан буд. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд ва дар ин ҳолат тавре ба назар расид голбори рақами 8 Рустамҷон Сабуров сари вақт ва бехато пас дода натавонист. ҳуҷуми бозигарони Сарафшан ҳам тавре мебинед бенатиҷа ҷанбаст мешавад. аммо дар ин байн бозам бозигарони меҳмон ба ҳамла мегузаранд. ирсоли тӯбро мебинем. хуб, дар муборизаи навбати бозигари дастаи Эсхата қоидаи бозиро вайрон хело рақобати пурбаҳсу ҷидолеро мо шумо имрӯз дар дидори Сарафшану Эсхата дида истодаем. албатта футбол бо ҳамин гуна муборизаҳо ва рақобатҳои пуршиддаташ фарқ карда меистад ва дар ҳамин лаҳзаҳо бозигарони дастаи Сарафшан голи дуюмро ба ҳадаф мерасонанд ки бисёр зебо ҳам буд ин гол. Фозилов бо як зарбаи маҳкаму дарвозакӯби худ дар дақиқаи 90-уми бозӣ ҳисобро 2-2 кард. болотар аз камбеке ки дастаи Эсхата дар мавсими гузашта дар бозии зидди Сарафшан дошт ёдовар шудем ки он бозӣ 2-2 дар ниҳояти кор ҷанбаст шуд, дар ҳоле ки 2-0 Сарафшан пешсаф буд. имрӯз бошад баръакс, Сарафшан 2-0 хафо мемонд ва метавонист ки ҳисобро 2-2 кунад дар дақиқаи 90. як бор дигар метавонед бубинед инҷо бевосита бозигари дастаи Эсхата хост ҳолатро бартараф кунад. Сардорбек Хурсандов тӯбро ӯ ба канор равон мекунад, рост ба назди Фозилов меояд ва бо зарбаи бисёр ҳам қавӣ ба кунҷи наздики дарвоза тӯбро Фозилов вориди дарвозаи ҳариф карда истодааст. бозигари дигаре ки аз курсии эҳтиётӣ имрӯз дар ҳайати Сарафшан ба майдон баромад хело фоидаи зиёд расонида истодааст. ҳам албатта
Султонбек Фозилов рақами 7 ва ҳам Парвизҷон Деҳқонов ки ворди майдон шуд. ҳар ҷонҳо дар ду канор хело фаъолона ҳуҷумҳоро дастгирӣ карда истоданд. 6 дақиқа вақт илова шуд дӯстони гиромӣ ва бозигарони дастаи Эсхата ҳоло ишора ба якдигар доранд ки бояд ором шаванд ва бо хунсардӣ ҳаракат кунанд дар дақиқаҳои баъдӣ. аммо саволи асосӣ ин аст ки оё ин корро онҳо карда метавонанд ё на. тағйирот дар ҳайати дастаи Истарафшан ба майдон мебарояд бозигари рақами 14 Диловар Бойқузиев ва ӯ акнун дар ҷараёни дақиқаҳои баъдӣ ба ҷои ҳамдастааш Ҳоҷибойзиёев рақобатро давом медиҳад. голбозони Эсхата амоло ба ҳуҷум мегузоранд. аз масофаи дур зарбаро мебинем, аммо дарвозабон ин ҳолатро бартараф кард. боз як имсоли дигар таъссуи канори рост ҳоло ҳуҷуми бозигарони дастаи Истарафшан. вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён меояд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон. рости дӯстони гиромӣ бо дар назар дошти он ки нимаи аввали рақобати ду даста чӣ гуна ҷараён гирифт, ҳеҷ гумон намекардем ки дар қисми дуюм ҳамин гуна бозӣ куллан дигар мешавад ва як рақобати воқеан ҳам хубу хотирмонро ин ду даста барои мо пешниҳод мекунад. ҷазобият то лаҳзаҳои охири ин бозӣ боқӣ мемонад. бозигарони Эсхата акнун тӯбро аз ҷаримагоҳ берун карданд. Истарафшаниё бошад, акнун маҷбур мешаванд ки аз нав ҳуҷумро ба роҳ монанд. дарвозабон тӯбро ба хати ҳамла равон мекунад, аммо онҷо бештар дифогарони Эсхата қарор доштанд ва боз ҳам дар бозёфти тӯб футболбозони мизбон фаъоланд. инак ирсоли тӯбро мебинем ва бо ҳамин тӯба аз майдон берун мешаванд. тӯб дар ихтиёри футболбозони мизбон боқӣ монд. боз як ирсоли дигар ба канори рост. партофти тӯб на он қадар баланд ва дарвозабон дар ин ҳолат аввалин мешавад. ӯ ҳам зуд тӯбро ба бозӣ дароварда истодааст. бозигарони Эсхата акнун ба аксул ҳуҷум мехоҳанд фирор кунанд. имконият ҳам барояшон пайдо мешавад ва Асадбек Махтумов имконият барои ӯ зарба ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузорад. чӣ шонсе буд дар ҳамин лаҳзаҳо барои бозигари дастаи Эсхата. ва ин ҳамон футболбозе аст ки гуфтем дар рақобати даври гузашта ба дарвозаи Равшан гол зада буд. тақрибан 1-1 баромад. агар мо гӯем каме ба канортар рафтани ӯро ба эътибор нагирем, аммо аз ин ҷо ҳам агар ба таври зарурӣ тӯбро сӯи дарвоза тоб медод, зарбаи ростеро медидем ва дарвозабон ҳам хело оҷиз монда буд барои баргардондани зарба. ва бозигарони дастаи Эсхата акнун дарк мекунанд ки ба хати дифоъ нишаста барои нигоҳ доштани ҳисоб талош кардан ҳеҷ натиҷае надорад. инҷо офсайд аст. Рустамҷон Сабуров дар ҳолати нобозӣ қарор дошт ва боз ҳам дар лаҳзае ки мо шумо саҳнаи такрорро мебинем, дарҳол партофти тӯб ба хати ҳамла буд ки Зӯҳроб Бердиев баҳри пайдо кардани имконияти худ талош мекард. аз як дарвоза ба дарвозаи дигар тӯб рафта истодааст. зуд хуб офсайд. бале, Илҳом Баротов дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. Эсхата дӯстони гиромӣ дар даври оянда рӯзи 4 апрел меҳмони Ҳулбук мешавад. ва дастаи Истарафшан бошад 6 апрел бар муқобили Хуҷанд бояд бозӣ кунад дар дерби вилояти Суғ. рақобати оянда ҳам барои Истарафшан осон нахоҳад буд. умуман бозиҳо дар дерби вилояти Суғ байни Истарафшану Хуҷанд доимо ҷолибу диданӣ ва пуршиддат мегузарад. ва фурсат барои бозигарони дастаи Эсхата инҷо пайдо мешавад аз беэътибории дифоъгарони ҳариф. албатта
дар назди ҷаримагоҳи худ ин гуна бозӣ кардан лозим нест, хусусан дар дақиқаҳои поёнии рақобат. ва вақти бозигарони Истарафшан ҳариф дар иҷрои зарба хато кард ва дарҳол Истарафшаниҳо боз ба аксул ҳуҷум мехоҳанд гузаранд, аммо камёб намешаванд. калон муборизаи ҷиддӣ ва рақобати пуршиддатеро ин ду даста барои мо имрӯз пешниҳод карданд. Дақиқаи шашум илова кардаи довар ҳам ба хотимаи худ наздик шуда истодааст. шояд як имкон диҳад довар барои роҳандозӣ кардани ҳамла, вале пешроҳи ҳуҷуми дастаи Истарафшан гирифта шуд ва довар дигар як сония ҳам илова намекунад. бо ҳамин садои ниҳоии уштаки довари марказ Наврӯз Воҳидов баланд шуд. дӯстони гиромӣ, ва рақобат байни дастаҳои вилояти Суғд, Истарафшан ва Эсқата дар даври сеюм хотима меёбад. бисёр сипос мегӯем ки имрӯз бо мо будед. рақобати бисёр тезу тунд ва ҷолиб ва ҳисоби 2-2 дар ин бозӣ ба қайд гирифта мешавад. то дидорҳои дигар дӯстони гиромӣ, сеҳатманду пирӯз бошед ва аз варзиш дур нашавед. хайр. Rock.